ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. сараввал ҳамаи шуморо бо ин моҳи муборак табрик гуфта дуо мекунем ки худованд рӯзи мову шуморо ба даргоҳаш қабул гардонад. ҳоло дар ҳама ҷо вазъият хеле мушкил аст, лекин баъзе тоҷикони беинсоф пайдо шуданд ки аз ин вазъият истифода карда баъзе мардуми худамонро фиреб дода пулҳои муфт ба даст оварданд. донистан мехоҳед чӣ гуна? интизор шавед, каме пас ҳамаашро мефаҳмонам. канали роҳнаморо зиёдтар бо видеоҳои технологию телефонӣ мешиносанд. аз ҳамин сабаб ба ман бисёр саволҳо оиди телефон медиҳанд. чанд рӯзи охир оиди як чизи муҳими телефонӣ якчанд нафар савол доданд. ман хоҳиши онҳоро ба назар гирифта якчанд маълумотҳои заруриро ҷамъ овардам. қариб ки ба ҳама лозим аст, бисёриҳо донистан мехоҳанд. видеоро то охир тамошо кунед. боварӣ дорам пушаймон намешавед. бачаҳо айни як компания раҳнамо телефон харидем. рӯшта гап нест. миёван миёран то дари хонамона овардан ба нархҳои арзон бо ду ҷои даркоритона мебаранд мерасонанд. ина мо харидем, ина метавонем ки бовар кунем, ҳамин ширкати раҳнамо харидорӣ кунем. ба вазъияти имрӯза нигоҳ накарда ширкати роҳнамо имконияти хеле калонеро фароҳам овард. акнун мо дар дохили москва ва гирду атрофи он телефонҳоро то хонатон доставка яъне дастрас мекунем. доставкаи мо дар дохили мкад бепул аст. дӯстон, ба дигар шаҳрҳо ва посёлкаи федератсияи Россия низ то хона доставка карда метавонем. акнун дар куҷое ки набошед, аз хона набаромада метавонед телефонҳоро дастрас кунед. касоне ки телефон хариданӣ ҳастанд, марҳамат ба ин рақамҳо занг занед. дӯстони азиз, пештар бисёри бачаҳо аз вузлом шудани сайтҳояшон ва ё ин ки чӣ хел вузлом кардани сайтҳои дигар кас бисёр муроҷиатҳо мекарданд. ҳоло бошад аз дубликат шудани сайтҳояшон муроҷиатҳо хеле зиёд шудааст. ин чӣ маъно дорад? ин фиребгарон ягон сайтро интихоб карда як муддат меомӯзанд ва айнан копияи ин сайтро месозанд. бо ин кор онҳо чӣ мехоҳанд? масалан, як мавзӯе ки дар ин шабу рӯзҳо истифода мебаранд чунин аст. аз номи ин шахс ба дӯстонаш менависанд: пул надорам, бекор мондам, каме пул лозим аст ва бисёртар номери телефон медиҳанд барои пул гузарондан. копия будани чунин сайтҳоро муайян кардан хеле душвор аст. пештар вузлом кардани сайтҳо қулайтар буд. ҳоло заштаи сайтҳо хеле душвор шудааст. аз ин рӯ инҳо интихоб карданд, яъне копия кардани сайтҳоро. ба наздикӣ як ҳодиса рух дода буд. сайти як шиноси маро дубликат карда аз бисёри дӯстонаш пул хостанд. мутаассифона баъзеҳо бовар карда пул гузаронданд. ин одам хост маро ҳам фиреб диҳад. вақте ба ман навист, шубҳа кардам. даромада мебинам сайтро сохта дар ҳамон таърихи рӯз ҳамаи суратҳоро дабавид, яъне дар сайт гузоштааст. мо ин бачаро ёфтем, ки тамоман аз дигар ҷои тоҷикистон буд, лекин фиребгари ашадӣ буд. бо лаҳҷаи тарафи мо хеле моҳирона гап мезад. ин чиз ба мо дар Одноклассники рух дод, яъне сайти Однокласникиро дубликат карданд. оё дигар сайтҳоро низ копия карда мешавад? албатта мешавад. дӯстон, эҳтиёт бошед. ҳар як муроҷиате ки аз тарафи дӯстон мешавад, тафтиш кунед ва ё аниқ муайян созед. боварӣ дорам, агар ба ягон дӯстатон пул лозим шавад, ҳатман ба шумо занг мезанад. барои ҳамин саросема нашавед. рӯзҳои охир рекламаҳо дар телефонҳо, дар программо, дар сайтҳо хеле зиёд шудааст. ҳоло ки мо вақти зиёди хешро дар хона мегузаронем ва ин чиз моро хеле хаста мекунад. касоне ки мехоҳанд ки рекламаро дар телефонашон хомӯш кунанд, пас бо мо бошед. хомӯш кардани реклама ба телефон чӣ фоида дорад? якум, заряди телефон эконом мешавад. расходи интернет кам мешавад. ин рекламаҳо баъзан загрузид шуда дар памяти телефони зарари худро мерасонанд. хуб дӯстон, биёед рекламаро хомӯш накарда ба сайтҳое ки рекламаи хеле зиёд доранд медорем
ва пас аз хомӯш кардан боз мебинем. ман сайтеро медонам бо номи Акед ки дар ин ҷо рекламаҳо хеле зиёд аст. медароем ба сайт, бинед ки пур аз реклама. боз ба сайти дигар яъне онлайн филм медароем ки дар ин ҷо ҳам рекламаҳо зиёданд. хуб акнун мегузарем ба хомӯш кардани реклама. баъдан боз ин сайтҳоро тафтиш карда мебинем. оғоз мекунем аз роҳи якум. ба настройкаи телефон медароем. подключения. дар поён другие настройки. персоналный DNS сервер. агар дар телефонтон дар ин ҷо пайдо нашуд, метавонед ин ҷо поиск диҳед DNS. ёдовар мешавам ки телефони ман Samsung S9 Plus. шояд дар дигар телефонҳо бо дигар ном, масалан функсия DNS ё ин ки настройка DNS ҳар гуна меояд. пункти сеюмро пахш карда dns.adguard.com менависем. дар ин ҷо нағз диққат диҳед. чӣ хел ман навистам, ҳамин тавр нависед. сахранид. тамом. рекламао хомӯш шуд. сайте ки рекламаи зиёд дошт, бинед ки ҳамааш хомӯш шуд. хуб мебинем программи авиторо. дар ин ҷо ҳам ҳатто рекламаҳо нест шуданд. ин сайтро ҳам мебинем. дар ин ҷо низ рекламаҳо нест шуданд. касоне ки ин настройкаро дар телефонашон пайдо накарданд, Play Market даромада ин программаро ба телефонатон гиред. настройки DNS-ро дар телефон мебарорад. ба программа дохил шуда настройкаро аз поён пайдо кунед. пахш мекунем. ин навиштаҷоте ки дар рӯи экран ҳаст, айнан ҳаминро ёфта пахш кунед. настройки DNS дар телефонатон кушода мешавад. агар телефони шумо Xiaomi яъне Redmi ба ин настройка дароед, барнома моро ба настройки телефон мебарад. дар поён частни DNS сервер. чӣ хеле дар боло қайд кардам, ҳамин тавр нависта сахранид кунед, яъне dns.adguard.com. мутаассифона бо ин роҳҳо рекламаи YouTube-ро хомӯш карда намешавад. барои нест кардани реклама дар YouTube мо бояд функсияи YouTube премиумро фаъол кунем. пас аз гирондан дар видеоҳо реклама нишон намедиҳад. метавонед видеоҳоро скачат карда ҳангоми интернет набудан ё ин ки ба ягон ҷо сафар кардан тамошо кунед. инчунин фоновый режим дорад ки ҳангоми ягон кор кардан дар телефон, яъне видео хомӯш намешавад. масалан ягон амри маъруф кӯш карда истоед ё ин ки ягон мусиқӣ, касе ба шумо занг зад ё ин ки дар телефон ягон кор карданӣ бошед, видео хомӯш намешавад. метавонед ки гӯш кунед. ин функсия пулакӣ аст. моҳонааш 200 рубл. агар донишҷӯ бошед 150 рубл дар як моҳ. агар хоҳед ки оилавӣ пайваст кунед, дар як моҳ 300 рубл месупоред ва метавонед то 5 аккаунт пайваст кунед. хуб дӯстони азиз, ин буд якчанд маълумоте ки ҷамъ намуда пешкаши шумо гардонам. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед то онҳо низ огаҳ бошанд. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр. ҳоло мекушоему ба шумо дар бораи телефони нав A51 маълумот медиҳем. корпуси телефон аз пластик, экран супер AMOLED, диагонал бошад 6.5 дюйма Full HD+. процессораш Exynos 9611. процессораш аз процессори A50 он қадар бартарии калон ҳам надорад. танҳо 4 камераро поддерживад мекунад. фронтални камераш 32 мегапиксел круглый базе будааст. полный экран, яъне дар камтарак пасти экран ҷойгир аст. ин Redmi 8A ҳаст. Redmi 8A-ро бисёрҳо бо Redmi 8 путат мекунанд. ин аз ин фарқ дорад. инаш якто камера, инаш дуто камера. батареяш 5000 мАч аст. барои инаш чихол надорад, инаш дорад. аз ҳамин хотир инаш 32 ГБ, инаш 64 ГБ ва нархҳояшам фарқ мекунад. ва чизи дигар ки барои бачаҳои камтарак Redmi ба қувват мехоҳанд барои бозӣ кардан, бозиҳои намедонам PUBG, ягон бозиҳои зур барои барномаҳоро монтаж кардан, серияи Redmiҳо Redmi Note 8 Pro. ина 64-ашам оперативкааш 6 ГБ ҳаст, 128 ГБ-аша ҳам оперативкааш 6 ГБ. Redmi Note 8 ранги кабуд
4 камера дорад. Дар бораи батареяш 4000 мАч, мошини батарея 20 заряд поддерживать мекунад. Процессор бошад Qualcomm Snapdragon 665, яъне бозиҳои онлайнро поддержка мекунад. монанди бозиҳои PUBG, Tank, бозиҳое ки онлайн ҳозир бачаҳои мо аксарияташ ҳамин бозиро бозӣ мекунанд, дар интернет қариб ки ҷаҳон ин бозиҳоро бозӣ мекунад, ин ҳамон бозиҳоро поддерживать мекунад. Агар телефон харидани бошед ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед, заказ кунед.